салому дуруди бепоён ба якояки шумо ҳамдиёрони азизу арҷуманд. киштӣ дар баҳр борҳои савдогаронро интиқол менамуд ва дар роҳ аз шиддати гаронии борҳо киштӣ наздик буд ки ғарқ шавад. аҳли киштӣ ҳамин гуна хулоса карданд ки миқдоре аз борҳои худро ба об афкананд, то ки бори киштӣ сабуктар шавад. аснои ин суҳбат ва ин маслиҳатҳо онҳо қарор карданд ки савдогари ки маротиби аввал буд ки ба сафар мебаромад, ба пурраги боли ӯро ба дарё афкананд. вақте ки ӯ эътироз кард, онҳо дар ғазаб шуданд ва ӯ савдогари ҷавонро бо ҳамаи борҳояш ба дарё афканданд. савдогар пас аз талошу кӯшишҳои зиёд рӯи тахтапораи худро ба соҳили баҳр расонид. дар соҳил ӯ аз хасу хошоку чӯб барои худ хонае дуруст кард ва аз меваҳои он ҷо истеъмол мекард ва ҳамеша дуову тазарруъ мекард, ба худо зорӣ мекард, ибодат мекард. рӯзе ӯ аз кулбааш берун шуд ва барои ғунучини мева ва вақти бозгашт дид ки шамол аз куҷои оташеро ба кулбаи ӯ афкандааст ва кулбааш месӯзад. ӯ хеле рӯҳ афтода шуд, хеле мутаассир шуд. ба замин нишаст ва гуфт: парвардигоро, ман чӣ гуноҳ дорам ки ин қадар азият мебинам? кули борам ғарқ шуд. худам бо як душворӣ ҷонамро халос кардам. барои худ кулбашае дуруст карда будам, он ҳам ба коми оташ фурӯ рафт. савдогар ҳамин гуна оҳу тазарруъ мекард ва аз шиддати гуруснагиву оҳу ғам хобаш мебарад. нохост аз садои одамон бедор мешавад. вақте аз онҳо мепурсад ки маро чӣ гуна дарёфтед, яке аз онҳо мегӯяд ки хуб кардӣ ки оташ афрохтӣ, вагарна мо аз куҷо медонистем ки дар ин ҷазира инсоне ҳаст, дар ин ҷазира ту ҳастӣ. ва вақте ки дидем ки аз ин ҷо дуд мебарояд, дарк кардем ки нафаре ин ҷо ҳаст ва ба кӯмакат шитофтем. дигаре аз ӯ пурсид ки шояд ту ҳам аз ҳамон киштӣ ҳастӣ ки рӯзи қаблӣ ҳамаи бошандагони он бо сарвату бо борҳои худ ғарқ шуданд. вақте ки савдогар аз он киштӣ пурсид, вақте ки нишонаҳои онро фаҳмид, дарк кард ки аз чӣ мушкилӣ халос шудааст. пас аз шунидани ин ҳодиса, савдогар сар ба сажда ниҳод ва шукри зиёд ба ҷо овард. яъне ки дар аввал баъзе ҳолатҳо, баъзе амалҳо, баъзе рафторҳо барои мо нохушоянд аст. баъзе он чизҳое ки дар зиндагии мо ба вуқӯъ мепайвандад, валекин мо баъдан ҳикмати онҳоро дарк мекунем. ва вақте ки мо ба мушкилӣ дучор мешавем, набояд ки аз ин сахт роҳ афтода шуд, набояд ки дилгир шуд. ҳатман дар ин мавқеъҳо, дар ин мавъидҳо роҳи ҳалле ҳаст. роҳе ҳаст ки мо аз ин наҷот меёбем. муҳим он аст ки мо ин роҳро дида тавонем, ё муҳим он аст ки мо ин роҳро дидан хоҳем. талош кунем барои он ки аз ин вазъият, аз ин ҳолат наҷот биёбем. зеро ки худованди олам бореро ки мо таҳаммул карда наметавонем, ҳаргиз бар дӯши мо намегузорад.